чокар хунуканда истоди? Чокар тува? Ҳамин хону завҷ омад. Мани шӯва додосиан, хонанги омад, тарсидосиан. Зе метарси? Нағз неми, шӯй кунӣ, бачадор меши, ҳамаш нағз мешавад, хизмати хуштомона када мекардӣ. Хизмати чи? Ҳамаша метонам, ҳамаша мекунаму мальчики манда день рождения ба ҷонам канарейка подарка даги буда, пагашма муддаги бу. Сони вай солашма ҳайко ако ман бу қуянчи сафедаги нағз нағча подарка даги буда, пагашма мудде. Ако нозе дадом гуфтосиан, ки рӯзи день рождения тӯйта гузарондосиан гуфтан. Акун пагашма домод мурад, ман чо мекунам? Ҳамин бизиқ мешими, дияҷон, ҳамун дардакта худоам гирам. Ман медонистам, асарту дугони наздикам, ҳамун дадота гӯ, ҳамун завчи хони мо бапирсона, ман шӯ мекунам ба ҷод, майраша.